Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Ҳозир мехоҳам барои шумо ами паплиноро барои хонапӯшак гуфта буданд духтарако ба навор гирифтагӣ будам. Рости гап вақт набуд ки монтаж кунам. Ҳозирам шояд ки овози кӯдако биёянд вақти монтажда. Пешакӣ бахшиш, нороҳат набошед аз сабаби ки озимада хона ҳастам ва гуфтам паго монтаж мекунам. бо ҳозе ки дидам нашид видео партофтан дар кор барои статистикаи канал ҳамхе монтаж кардагим. Як видео озима партофтам дар уҷа дар бораи киртаҳо буд, вале гап зада ки нашид ҳамхе музика мондум. рӯзҳои наздик ман вай мекунам, кӯшиш мекунам аз анамун нуқтаи савдое ки ҷои киртояй видеои калон карда шумода нишонтиям ва пирра дар уҷа ҳам дар бораи нархош ва ҳам дар бораи размерош ма ба шумо мефаҳмонам. интизор бошед. анаи паплиное ки ҳозир мебинед инам аз бозори Корвон тарафи пажарка 012 якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам ва манзури шумо мегардад амин хе паплино. ино ҳамашон нархошон 50 сомонай. ина кадом намуде мебинед 50 сомонян. баъзеёш хушрӯвай, мисол ғавзтаракая, баъзеёш тuni ки бадай. ҳангоме ки бо харидорӣ кардан мехоҳед ҳамира аҳамиятед бинед аз наздик ва сипас интихоб кунед. ин видеоро рости габа медонед дуруст шид видео кардагӣ ҳастам, вале имконияти монтаж кардан надоштум, вақт набуд ва ҳозир ҳамхе кӯшиш кардам ки камакакам бошад, овозам бошад, ҳамхе монтаж карда шумода пешниҳод кунам. ина марҳамат тамошо кунед, бинед. гулои хушрӯ, дар ҳақиқатам гулошон хушрӯвай, вале чӣ хеле гуфтам баъзеёш ғавсакан, баъзеёш ҳамхе тuni ки бадан. 3 метршон 50 сомонай. дар бораи агар доставка пирсед, ино ҳозир ашта доставка ҳастай, ай 5 та боло гиред, доставка мекунем фақат дар дохили Тоҷикистон. ҳозираш дар почта маҳкамай ба Русия равон карда наметавонем, фақат дар дохили Тоҷикистон ай доставка. хулоса ҳамхе паплино барои шумо. анами гулошон хушрӯву, вале чун хе шохтаракаям хеле тинук нест, вале ҳамхе материалш камакак шохай, вале дар асл гулшон